агентии мубориза бо коррупсияи тоҷикистон рӯзи 19 марти соли 2024 аз ошкор шудани боз як ҳолати талаби пул барои билети ҳарбӣ хабар дод. бино ба иттилои маркази матбуоти агентӣ рӯзи 14 марти соли 2024 шаҳрванд амиров бо ариза ба унвони агентии назорати давлатии молиявӣ ва мубориза бо коррупсияи ҷумҳурии тоҷикистон муроҷиат карда хоҳиш кардааст ки то нисбати сардори зершӯъбаи молия ва хоҷагидории комиссарияти ҳарбии шаҳри исҳор каримов ва салимов чораи қонунӣ андешида шавад. ба гуфтаи даъвогар корманди комиссарият каримов ва салимов аз ӯ барои ба рӯйхати даъватшавандагони алтернативӣ номнавис кардан ғайриқонунӣ маблағи 17 000 сомонӣ талаб намуда, аз ин маблағ охири моҳи феврали соли ҷорӣ маблағи 8 000 сомонӣ гирифта, ҳоло овардани боқимонда маблағи 9 000 сомониро талаб карда истоданд. дар ин замина худи ҳамон рӯз аз ҳисоби кормандони мақомот гурӯҳи оперативӣ таъсис дода шуда, бо андешидани чораҳои зарурӣ, салимов баъди аз шаҳрванд амиров гирифтани маблағи 9 000 сомонӣ дар ҷои ҳодиса дастгир карда шуд. маблағи мазкур аз ӯ ёфта гирифта шуд, гуфта мешавад дар хабар. оиди ҳолати мазкур нисбат ба каримов ва салимов бар асоси моддаи 247 қисми 2 бандҳои б ва г кодекси ҷиноятии ҷумҳурии тоҷикистон бо иттиҳоми қаллобӣ аз сӯи гурӯҳи шахсон бо сӯистифода аз мансаб ки боиси ба ҷабри дида расонидани зарари ҷиддӣ шудааст, парвандаи ҷиноятӣ оғоз гардида тафтишоти пешакӣ идома дорад. худи каримов ва салимов барои шарҳи мустақими қазия дастрас нестанд, вале ба онҳо бар асоси қисми 2 моддаи 247 ҷарима ва ё аз 2 то 5 соли зиндон таҳдид мекунад. комиссариятҳои ҳарбӣ аз ниҳодҳои аз ҳама фасодзада дар тоҷикистон ба шумор мераванд. фасод дар ин идораҳо бахусус дар давоми мавсимҳои баҳорӣ ва тирамоҳии даъват ба сафи қувваҳои мусаллаҳ авҷ мегирад. мавсими баҳорӣ аз 1 апрел то 31 май ва мавсими тирамоҳӣ аз 1 октябр то 30 ноябр давом мекунад. аз соли 2021 дар тоҷикистон имкони хидмати алтернативӣ низ фароҳам оварда шуд. бар асоси он довталабоне ки майли адои 2 соли хидмати ҳарбии ҳатмиро надоранд метавонанд бо пардохти маблағи баробар ба 750 нишондиҳанда барои ҳисобҳо ҳамагӣ 1 моҳ ба тарзи экспресс хидмати ҳарбиро анҷом дода қонунан соҳиби билети ҳарбӣ шаванд. нархи хидмати алтернативӣ имсола 54 000 сомонӣ ё наздики $5000 ташкил медиҳад. 1 сол қабл нархи хидмати алтернативӣ қариб 2 маротиба арзонтар буд.